ба рӯзи нав, дуруд ба таровати муҳаббат, дуруд ба овои зиндагӣ, дуруд ба дӯстони зебоям, ба субҳи нави офтобӣ хуш омадед. боз ҳам барномаи Сафои саҳар аст манзури шумо аз телевизиони Баҳористон ва умедворам барномаи имрӯза ба шумо писанд меояд. бале бинандагони гиромӣ, фикр мекунем ки оғози ин субҳ танҳо бароятон хушиву хурсандӣ меорад ва ин лаҳзаҳо ки барномаи субҳгоҳи Сафои саҳар оғоз мешавад ва бовар дорем ки бахшҳои ин барнома бароятон писанд меояд ва агар шумо мехоҳед ки вобаста ба мавзӯъҳои гуногун маълумотҳои кофӣ пайдо кунед, ҳатман барномаи моро пайгир бошед. дуруст аст, акнун биёед барномаро бо як суруди дилнишин оғоз мекунем. хуб, марҳамат. مادر جان دیری من، مادر تاج سر من، دنیا روشن و زیباست وقتی هستی بری من. خدا گویم خدا جان، مرا دادی مادر جان، همیشه در پناهت نگاه دارش خدا جان. کسی جایت نگیرد مادری جان، من میمیرم برایت مادری جان. برای من عزیز مهربانی، شوام خاکی پایت مادری جان. کسی جایت نگیرد مادری جان، من میمیرم برایت مادری جان. برای من عزیز مهربانی، شوام خاکی پایت مادری جان. شوام خاکی پایت مادری جان. سری گوهر خواب نکردی مادر، برای من شدی تو خون جگر. تو بود بخش مرا ای مادری جان، بیکردی از برایم دیده‌تر. پس درد و اره مرا بیدادی، تو خوابی نازک بود به من بیدادی. نخفتی تا سحر نجات بیداده، برایم اره های خوش بیدادی. برایم اره های خوش بیدادی. مادر جان دیری من، مادر تاج سر من، دنیا روشن و زیباست وقتی هستی بری من. خدا گویم خدا جان، مرا دادی مادر جان، همیشه در پناهت نگاه دارش خدا جان. کسی جایت نگیرد مادری جان، من میمیرم برایت مادری جان. برای من عزیز مهربانی، شوام خاکی پایت مادری جان. کسی جایت نگیرد مادری جان، من میمیرم برایت مادری جان. برای من عزیز مهربانی، شوام خاکی پایت مادری جان. شوام خاکی پایت مادری جان. олимон муайян карданд ки хислати инсонро бо интихоби расмҳо, тасвирҳо ва аксҳои гуногун муайян кардан мумкин аст ва ғайри ин ба ҳамаи мо низ шавқовар аст ки дар бораи хислати худ ягон маълумоте бигирем. бале дуруст гуфтӣ беназир ва фикр мекунам ки дар баробари ин ҳатто аз рӯи ангуштони инсон ё ин ки чашм, миҷа, умуман узвҳои инсон низ хислат ва рафтори одамонро муайян кардан мумкин аст. ва бинандагони гиромӣ, мо дар барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар пайваста вобаста ба мавзӯъҳои равонӣ бахшҳоро ҷой медиҳем. имрӯз низ чунин як бахше дорем. ҳоло шумо метавонед бо интихоби як расм аз хислатҳои худ огаҳ шавед. хуб, таваҷҷӯҳ мекунем ба ин бахш.
истеъдоди худро пайдо намоед. расми як манзараро интихоб кунед ва истеъдоди худро кашф кунед. рангҳо дар ҳаёти мо нақши муҳимро мебозанд. масалан ҳангоме ки мо ба осмони кабуд нигоҳ мекунем, нафаскашии мо амиқтар шуда, набзи мо оромтар мезанад. имрӯз мо ба шумо як тести ҷолибро пешниҳод мекунем. мувофиқи тасаввуроти шумо омода карда шудааст ва дар бораи истеъдодҳое ки шумо ҳатто фикрашро ҳам намекунед баҳс мекунад. тасаввур кунед ки шумо ба осмони кабуд нигоҳ мекунед. акнун дар бораи манзараҳое ки дар поён буда метавонанд андеша кунед. чӣ намуди манзараро шумо аллакай дар майнаатон тасаввур кардед? инак ба шумо якчанд расм нишон дода мешавад. кадоме аз онҳо ба он чизе ки шумо тасаввур кардед наздиктар аст? расмеро интихоб кунед ки бештар ба шумо оромӣ, осудагӣ ва осоиш мебахшад. лозим нест барои интихоб бисёр фикр кард. ба ҳисси дарунии худ такя кунед. агар шумо манзараи барфинро интихоб кардед, пас шумо дорои истеъдоди ҳал кардан ва фаҳмидани идеяҳои мушкил ҳастед. ҳассосияте ки табиатан ба шумо дода шудааст кӯмак мекунад то мушкилиҳоро фаҳмед ва онҳоро бе ягон далел овардан ҳал намоед. эҳтимолан шумо инро пай намебаред, аммо шумо ҳамеша қарорҳои дуруст қабул мекунед ва дорои ҳисси дарунии мустаҳкам ҳастед. табиатан шумо одами пешгӯикунанда ҳастед. агар шумо манзараи назди баҳрро интихоб кардед, пас истеъдоде ки табиат ба шумо туҳфа кардааст, ин одамдӯстӣ мебошад. шумо ба осонӣ бо ҳама шиносоиҳои нав барқарор карда метавонед ва ҳар гуна баҳсу мунозираҳоро бо хубӣ ҳал мекунед. одамон бо шумо ҳамкорӣ карданро дӯст медоранд. инчунин шумо дар лоиҳа ва даста мавқеи махсуси худро доред. шахсияти шумо бештар ба равоншинос шабоҳат дорад. агар шумо манзараи кӯҳҳои сабзро интихоби худ донистед, истеъдоде ки табиат ба шумо додааст, ин бе мушкилӣ баён кардани ҳар гуна фикру ақидаи худ мебошад. шумо дар ҳама маврид калимаю ибораҳои мувофиқро барои изҳор доштани ҳиссу андешаҳои худ меёбед ва аз ҳамин сабаб баъзе одамон дилбастаи ин истеъдоди шумо ҳастанд, ҳарчанд ки шумо дар ин бора намедонед. мегӯед ки хурсандиҳои байни якдигар тақсимшуда зиёд мешаванду ғамҳои байни якдигар тақсимшуда кам. шумо ҳамеша ба атрофиёни худ кӯмак расонданро дӯст медоред. агар шумо манзараи майдони гулҳои зардро интихоб кардед, пас истеъдоди шумо ин дар майнаатон нигоҳ доштани ҳама гуна маълумот мебошад. яъне шумо дорои хотираи хеле қавӣ ҳастед. бо шарофати ин қобилияти беназиратон, шумо ҳамеша пур аз идеяҳои гуногун ҳастед ва аз уҳдаи бисёр корҳои эҷодӣ мебароед. эҳсосоти дигаронро ба назар бигиред ва ҳеҷ вақт аз расидан ба мақсадҳои худ даст накашед. табиатан шумо файласуф ҳастед. олами ҷонварон хеле шавқовар мебошад, махсусан ба одамон, кӯдакон ва наврасоне ки фанни биология ва зоологияро меомӯзанд, ба онҳо бисёртар шавқовар мебошад. махсусан паррандаҳо хеле ҳаёти ҷолиб ва рангоранг доранд, ки барои мо хеле шавқовар мебошад ва ҳамчунин онҳо дар фасли гармову сармо баъзе паррандаҳо аз як кишвар ба минтақаҳои дигар кӯч мебанданд. бале, дуруст гуфтӣ. ва бинандагони гиромӣ, мо ҳоло дар бораи як паррандае барои шумо маълумот медиҳем ки он парранда кӯчӣ нест, яъне вобаста ба мавсими сол ба минтақаи дигар намеравад. яъне ин ҳам бошад мурғобӣ, ки мо ҳамарӯза қариб мурғобиҳоро дар ҳавзҳо, ҷӯйборҳо ва умуман дар муҳити зист мушоҳида мекунем, ки онҳо дар фасли гармо бештар дар об ғута мезананд ва албатта ки шиноварӣ мекунанд. дуруст аст. акнун биёед дар бораи ин паррандаи хеле ҳам ҷолиб ва зебо маълумот мегирем. бо диққат бошед. субҳатон ба хайр, бинандагони гиромӣ. дар бахши навбатии ҳаёти ҷонварон ба шумо якчанд маълумотҳои ҷолибе дар бораи паррандаи хонагӣ мурғобӣ маълумот хоҳем дод. мурғобиҳо одатан дар ҷойҳое ки дарё, ҳавз ва обуанборҳо мавҷуданд, парвариш карда мешаванд.
дар тоҷикистон ва берун аз марзи он мурғобиҳои москвагӣ, украинагӣ ва пекинӣ паҳн шуданд. мурғобӣ зуд калон мешавад. дар думоҳагӣ вазнаш то ба 2 ва ё 6 килограмм мерасад. мурғобии пекинӣ дар як сол то 120 дона тухм мекунад. мурғобӣ паррандаи хонагӣ буда, дар хона низ парвариш карда мешавад. ба паррандаҳои хонагӣ инчунин мурғ, товус, тутӣ ва ғайра мансуб мебошад. мурғобиҳоро одамон бо мақсади гирифтани гӯшт, тухм парвариш мекунанд. баъзе намудҳои мурғобиҳоро инсон ҳамчун воситаи зебоӣ, ороишӣ ва варзишӣ аз давраҳои қадим истифода мебурданд. инҳо буданд якчанд маълумотҳои ҷолиб доир ба паррандаи хонагии мурғобӣ. дигар бахшҳои барномаи Сафои саҳар идома доранд. бори дигар субҳатон бахайр. бӯи субҳона меояд. атри чойи сафои суфраи субҳ чанд луқмаи зиндагӣ кофист то нерӯи ҷовидонӣ дар вуҷудамон шукуфа бошад. воқеан ҳам истеъмоли субҳона ба мо нерӯи нав ва бисёртар медиҳад, ки дар давоми рӯз мо метавонем пур аз нерӯ ва муваффақ шавем. вале бинандагони гиромӣ, бахши субҳона омодаи пахш аст. биёед бо ҳам тамошо мекунем. ин навбат мо бароятон тарзи омодасозии чунин кулчақанди болаззатро пешниҳод мекунем. сараввал 120 грамм ширро гирифта, ба дарунаш 30 грамм шакар, 1 қошуқ намак ва 1 қошуқ маводи ковокунанда илова намуда онро лат мезанем. пас он ба даруни он 1 то тухм илова карда боз ҳам омехта менамоем. ба миқдори муайян даруни он орд андохта сараввал бо чӯбча баъдан бо даст онро якҷо мекунем. инҷо барои равғанин гардидани кулчақанд ба дарунаш 30 грамм маска андохта хамирро ба шакли давра медарорем. барои ковок гаштани кулчақанд бо даст чунин амалҳоро иҷро мекунем. зарфро олудаи равған карда хамирро дарунаш мегузорем ва ба муддати 2 соат рӯи онро пӯшонида интизор мешавем. бинандагони азиз, хуб назар кунед то раванди корро ба пуррагӣ омӯзед. хамири пурра расидаро гирифта ба 10 қисмати баробар ҷудо мекунем. ҳар як қисматро ба шакли давра медарорем. акнун хамирҳоро гирифта ба чунин шакл дароварда бо ёрии сарпӯши зарф маркази онҳоро чунин сурох мекунем. кулчақандҳои нимтайёрро рӯи коғаз гирифта болои онҳоро ба муддати ним соат мепӯшонем. акнун бошад даруни тоба равғани зиёда андохта кулчақандҳоро мепазем. барои хуб пухтани кулчақанд моро мебояд онро ба ҳар тараф гардонем. пас аз пухтан барои ширин ва шаклан зебо гардидани кулчақанд мо онҳоро даруни хокаи шакар тар менамоем. бинандагони азиз, мо дар муддати якчанд дақиқа ва на он қадар маҳсулоти зиёд чунин кулчақанди болаззатро тайёр намудем. шумо низ метавонед онро дар хона омода намуда аҳли оилаатонро хурсанд намоед.
китоб умри дубора аст. дар дунё лаззате ки бо хондани китоб баробар бошад вуҷуд надорад. барои ҳамин мо бояд ҳар рӯз пайваста китоб хонем, зеро ки бо китоб хондан дониши мо низ комилтар мешавад ва мо метавонем саводи худро хубтар намоем. бале дуруст гуфтӣ беназир. ва имрӯз ки дар кишварамон озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст роҳандозӣ гардидааст, боз ҳам ҷавонон, наврасон, умуман тамоми қишрҳои ҷомеаро лозим аст ки барои иштирок дар ин озмун албатта ки завқмандон хеле зиёд аст ва онҳо кӯшиш кунанд ки ҳикоя, афсона, тезгӯяк ва умуман донишҳои навро азбар кунанду дар ин озмун иштирок намоянд. ва бинандагони гиромӣ, мо низ дар барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар ба ин хотир ва ба хотири огаҳӣ ёфтан аз китобҳои нав ва ё шунидани ҳикояҳои зебо бахшеро ҷой додаем. салом бинандагони азиз, бори дигар субҳатон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз боз ман Шарифзода Парвиз ва имрӯз баратон боз як китоби ҷадидеро овардем, то ин ки аз ҳамин асар лаззати бештаре бубаред. хуб, имрӯз китоберо ки баратон ироа мегардонем бинандагони азиз, маҳз аз як нависандаи бисёр ҳам хушсахт ва албатта шухтабиат Сорбон ҳаст ки аз номи асар мағзреза ном гирифтааст. дар ин ҷо бошад нақлҳо, латифаҳо ва ҳикояҳои гуногуне ҳастанд ки инсонро ба ваҷд ва ханда меоранд бинандагони азиз. албатта пеш аз оне ки дар бораи ҳикояҳо ва латифаҳои ин китоб суҳбат ронем, баратон мегӯям ки дар баробари эҷодиёти насрӣ, ягона эҷодиёт ва жанре ки кам ҳастанд шахсиятҳое ки ба онро меоранд, ин жанри ҳаҷвӣ аст. албатта бисёр ҳам кори мушкил аст ва албатта кори тоқатфарсо низ аст. ва аммо бошад ҳар шахсияте ки шухтабиат бошад ва ҳар нависанда бисёр ҳам дар навиштан ва эҷод кардани ин гуна асарҳо хуштори ҳастанд. хуб бинандагони азиз, мо инҷо якчанд латифаҳоро аз ин асар баратон мехонем. чунон ки мегӯянд, ханда ҳам доруст инсонро табобат мекунад. ҳоло бошад ки аз ҳикояҳо ҳаҷвӣ ин асарро баратон мехонам. хуб, бо диққат бошед. дар деҳа 3 осиё буд. муаллими ҷуғрофия аз шогирд пурсид: осиёи миёна дар куҷо ҷойгир аст? талаба бошад гуфт: дар рӯ барои хонаи Гулбой. албатта муаллим ҳайрон гашт ва аз ӯ пурсид: аҳолиашро номбар кун. талаба бошад тааҷҷубона баҳраш гуфт: мавлон Абдумухтор, холаи Сипорат ва Субҳиддин. бинандагони азиз, ҳоло бошад як ҳикоя дигарро баратон мехонам. писарак аз дӯсташ суол кард: магар падари ту 15 километр роҳ об кандааст? дар ҷавоб гуфт: не, 5 километр. ва писарак бошад ҳайрон шуд. ба худо ки ӯ як маротиба не 3 маротиба гуфт, ман бошад 15 шумурдам. бинандагони гиромӣ, мо баратон ин асарро бори дигар тавсия медиҳем, то ин ки шумо низ хонда бошед ин асарро. албатта чунон ки дар боло қайд кардем, ин асар асари ҳаҷвӣ аст, яъне ки инсонро замони хондан ба ханда ва ваҷд меорад. албатта дар ҳаёти инсон на танҳо ғусса, на танҳо андӯҳ, на танҳо ҳамон фикр кардаро андеша кардан, балки бояд каме ҳам ки бошад, албатта ба дараҷаи ниҳоят кам ҳам ки бошад, ҳадди аққал инсон бояд болидарӯ бошад, албатта бихандад. ва мақсади асосии ин нависандагон ва ин эҷодкорон ҳамин аст. албатта қайд менамоем ки ин асар мағзреза ном дорад ва маҳсули дасти Сорбон ҳаст, як нависандаи бисёр ҳам шухтабиат ва хушзавқи ватани худамон. ин буд бахши имрӯзи китоб. бинандагони азиз, бахшҳои дигари барномаи Сафои саҳар идома доранд. баратон болидахотирии бештарро орзумандем. имсол дар кишвари мо Тоҷикистон, махсусан дар боғҳо, фаровонии ҳосил хеле ҳам хуб ва зиёд аст. инро мо аз дастранҷи деҳқонон хуб мушоҳида мекунем ва фаровонии имрӯзаи бозор ки дар он зардолу, олу, гелос ва умуман намудҳои гуногуни меваҷот ки дида мешавад, аз ин шаҳодат медиҳад. ва бинандагони гиромӣ, мо низ кӯшиш мекунем ки вобаста ба ҳамин меваҳои тару тоза ва хусусиятҳои шифобахшии онҳо барои шумо маълумотҳо омода гардонем. ва чун ҳоло айёми фаровонҳосилӣ аст, мо бояд аз ин рӯз захираи онҳоро ба роҳ монем.
дуруст аст. Як намуди мева ин олу мебошад, ки мо онро фаровон дастрас карда метавонем. Бинандаҳои азиз, биёед ҳозир бахшеро тамошо мекунем ва дар бораи олу маълумот мегирем. субҳ бахайр бинандагони гиромӣ. тобистон мавсими бисёре аз мевагиҳост, аз он ҷумла олу, ва бахши навбатиамон айнан барои дӯстдорони ин мева мебошад. ватани олу чин ба ҳисоб меравад, зеро дар он ҷо олу зиёда аз 1000 сол рӯида истодааст. дарахти олу тавассути ҷопон ба аврупову амрико омадааст ва имрӯз олу дар тамоми ҷаҳон парвариш карда шуда зиёда аз 2000 нав дорад. олуро дар пухтупаз васеъ истифода мебаранд, ба хӯришҳо илова мекунанд, аз он шарбатҳои гуногун ва мураббо тайёр мекунанд. аммо чизи асосӣ дар олуи мавсимӣ ин фоидаи бебаҳои он ба саломатии мо мебошад. вазни 2 олуи хурд ё 1 олуи калон тақрибан 80 грамм аст. мутахассисон ба одамони солим тавсия медиҳанд, ки дар як рӯз на бештар аз 5 дона олу бихӯранд. дар таркиби 80 грамм олу 0,10 5 грамм сафедӣ, 0,10 1 грамм равғанҳо, 7,10 0 грамм карбогидратҳо, 7 грамм шакар, 192 миллиграмм калий мавҷуд аст. олу аз антиоксидантҳо бой аст. ин моддаҳо пиршавии ҳуҷайраҳоро пешгирӣ мекунанд ва ҳатто организмро аз касалии саратон муҳофизат мекунанд. олу хазинаи витаминҳо ва минералҳо аст. дар таркиби олу дар ҷои аввал витаминҳои гурӯҳи Б, витаминҳои А, С ва Б мебошанд. витамини К устухонро мустаҳкам мекунад, дар ҳоле ки калий, магний, марган ва мис беҳтарин маҷмӯъ барои саломатии дил мебошад. олу метавонад фаъолияти ҷисмонӣ, қобилияти зеҳниро беҳтар кунад ва барои пиронсолон хеле фоиданок бошад. олу кори рӯдаҳоро низ беҳтар мекунад. олу ба назорати миқдори қанд дар хун кӯмак мекунад. витаминҳои B2, B6 олуро барои ҳама муфид мегардонад, аммо махсусан барои онҳое ки диабети қанд доранд. олу аз полифенолҳо бой аст ва онҳо ба мувозинати қанд дар хун ва танзими иштиҳо мусоидат мекунанд. аммо ҳама чиз бо меъёр хуб аст. бинобар ин барои онҳое ки дараҷаи қанд дар хунро назорат мекунанд, на бештар аз 200 грамм олуи тару тоза дар як рӯз кифоя буда, беҳтар аст ки онро пеш аз хӯроки асосӣ истеъмол намоянд. олу на танҳо ба ҳолати ҷисмонии мо, балки ба ҳолати рӯҳӣ низ фоида меорад. олу аз витамини B6 бой аст. он дар фаъолияти мӯътадили системаи асаб иштирок мекунад. аминокислотае дар олу мавҷуд буда ба истеҳсоли серотонин мусоидат карда хоб ва иштиҳоро беҳтар мекунад. бо шарофати антиоксидантҳои худ, олу инчунин барои аз байн бурдани ҳолати нигаронӣ, ки аз сабаби паст будани кислотаи аскорбин ва витамини Е ба вуҷуд меояд, кӯмак мекунад. саломат бошед. тамошобинони азизи телевизиони Баҳористон, боз ҳам ин идомаи барномаи субҳгоҳии Сафои Сар аст, ки шумо тавассути телевизиони дӯстдоштанӣ ва оилавӣ шабакаи Баҳористон тамошо доред. бинандаҳои азиз, биёед ҳозир як саҳнаи ҳаҷибро тамошо мекунем ва таби худро болида месозем. ой, ино куҷо шудан? Ин қадар дер кардан меҳмонои ман. ой худо, дер шуд. дугонаҷон, ай биёед Заринаҷон. Ассалому алайкум. Ассалом, биёед. Шумо Нав дуруст омадетон.
شما چه تینج شما دید گونا جون هم قدر خرسند شدم وای زارینا جون نقص کردید اومدید خونگی او چه احوالو خونگی خود چه کردید اومدید شما شکر گشتم خوش اومدیتون زارینا جون یوسمان اگه قدر دخترکی خوشی چه شده دخترکی خودم دستیارکی مادر دستیارکی مادر شده است الا کن زارینا جون شما کم ترکه کشینید من یک چوی گرم کردم کردم بخشونا جون شاید لازم نباشه او لازم نبود میشیشتیم یک چرت چپچپ میزدیم گپ میزدیم خانه هایش رو خوشروی کرد که دوگانم وای دوگانم رو یاد کردم دستت گیر مادر جون آخه دلم خم میخواد خیلی مایلش ما انا خور انا من یک تاش رو خورو بس فهمیدی؟ مادر جون دلم باز خم میخواد دخترم تو در مهمونی کم ترکک توقت کن نه مادر جون دلم باز خم میخواد خیلی منه انا با یک تای دیگر خور خورو آهسته ای توبه این نبینیده این گویا که یک اون قن نخورده استی مادر جون دلم باز قن میخواهد باز باز او چقدر قن میخوری تو باز مادر جون ای توبه حاضر صاحب خانه چی میگوید نه مادر جون باز دلم قن میخواهد خی گیر انا گیر خور وقتی ما یک جویا میخوندیم این سالی چند بود؟ وقت گذشت مادر جون دلم باز قن میخواهد یوسمان او این قنها کجا شدند؟ مادر جون دلم باز شد. قن میخواهد حاضر صاحب خانه چی میگوید؟ میگوید که این دخترک بی عقل بد نفس اینقدر قند خورده است او نخود که دخترک همین قدر قند خورده؟ نه مادر جون دلم باز قن میخواهد مایلش شد مایلش مگیر رفته از صاحب خانه باز پرس حاضر این دوگانه من میگوید که دختری زرینه بی ادب دختری زرینه پرخور انا مادر جون صبحانه باز با من خند داد یوسمان او این چی رفتارتن؟ او نخود که تو در عمرت قند ندیده ای حالا رخشانه چی میگوید؟ دختری زرینه 18 برین میخورد دختری زرینه بی ادب دختری زرینه پرخور دختری زرینه همه جا انانی پچاقای قند پرتافته است او من به دوگانم چی میگویم چی یوسمان ای مادر جون شما غمگین نشوی او من چی خیل غمگین نشوم آخر مادر جون وقتی که من به نزد صاحبخانه رفته از او قند طلب میکردم من به صاحبخانه میگفتم که این قندها رو من برای مادرم میبرم اکسیژنی که ما نفس میگیریم تولیدش از تمام رستنی ها و عموما جنگلزار و نمودهای گوناگون رستنی هاست و بینندگان گرامی به خاطر طرز پرورش رستنی ها ما در برنامه صبحگاهی صفای سحر یک بخش نیز داریم. درست است واقعا هم پرورش رستنی ها به بعضی آدمان خیلی پسند است و همچنین آنها می توانند حالت روانی خود را خوب گردانند. بیایید حاضر بخش پرورش رستنی را تماشا میکنیم و از پرورش یک رستنی دیگر معلومات میگیریم.
тамошобинони азиз, ҳамарӯза шабакаи мо барномаҳои ҷолиб, филмҳои тасвириву ҳунариро барои шумо таҳия ва пешниҳод мекунад. имрӯз низ барномаҳои хуб ва филмҳои тасвирӣ дар рӯйхати барномаҳои мо ҳастанд. шумо метавонед ки дар давоми рӯз онҳоро тамошо намоед ва агар вақти кофӣ надоред барои тамошои баъзе аз барномаҳо, метавонед ки тавассути сомонаи телевизиони Баҳористон онҳоро тамошо кунед. имрӯз ҳарчи хубиҳое ки дар дунё ҳаст насиби шумо гардад. бароятон як зиндагии ором, як лаби хандон, як дили шод, як хонаводаи самимӣ ва як дунёи саломатӣ ва шодӣ орзумандем. ҳамеша рӯзгори хубу осуда дошта бошед. умеди мо танҳо хушбахтӣ ва хушрӯзии шумост. субҳатон шод бод. хайр.